Ассалому алайкум кадбонувани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Имрӯз барои шумо туршии сабзӣ ва ё туршии ҳавиҷро пешниҳод мекунам, ки асосан он бо номи салати кӯриёӣ машҳур аст. Албатта ҳар кадбону ва ё шояд дар ҳар оила як дастурҳои худашонро доранд, ба тарзи худ омода мекунанд. Ман ҳам мехоҳам имрӯз ба шумо дастури санҷидашудае, ки солиёни зиёд бештар аз 20 сол аст тайёр мекунам ва ҳама вақт натиҷаи хуб мегирам. Мехоҳам ба шумо онро пешниҳод кунам. Умедворам дастури ман ба шумо писанд меояд ва метавонам бо дилпурӣ гӯям, ки аз бозорӣ дида бомаззатар аст. хуб, шурӯъ мекунем. Турширо ман имрӯз аз 1 кило сабзӣ омода мекунам ва сараввал сабзиҳоро ранда мекунем. 1 кило сабзиро ранда мекунем ва барои оне ки дар вақти намак задан ба мо осон шавад, онро ба як шоҳкоса мерезем, то кор кардан барои мо роҳаттар шавад. Барои 1 кило сабзӣ 1 қошуқи ғизохӯрӣ намак мегирем. Намак бояд майда бошад ва хуб омехта мекунем. То замоне омехта мекунем ки сабзии мо об ҷудо кунад. Мана агар ҳозир бубинед, ҳоло сабзӣ об ҷудо накардааст ва ором ором тагурӯ мекунем. бинед оҳиста оҳиста сабзӣ об мекушояд ва ҳамон замоне ки сабзӣ пурра об ҷудо кард ва мулоим шуд, мана ҳамин гуна ки дар навор мебинед, замони илова кардани сирпиёз мерасад. Сирпиёз барои 1 кило 5-6 дона кофӣ ҳаст ва 2-3 қошуқ равғани растанӣ, ҳар равғане ки худатон дӯст доред, ва боз хуб омехта мекунем то сирпиёз ва равған бо сабзӣ пурра махлут шаванд. мана ба ҳамин тарзе ки мебинед. Акнун вақти сирка илова кардан расид. Асосан ман аз сиркаи 9% истифода мекунам, вале чун бисёри духтарҳо гуфтанд ки мо наёфтем, аз 70% мегирам ва онро дар ним паймона об ҳал мекунам. барои ин ним паймона об мегирем ва 1 қошуқи ғизохӯрӣ сиркаи 70% ва хуб омехта мекунем. оби сиркадорро ба сабзӣ меандозем ва хуб омехта мекунем ва баъдан сабзии омодашударо ба як зарфи дилхоҳ гирифта муддати 1 шабонарӯз дар яхчол нигоҳ медорем. асосан баъди 10 соат омода мешавад, вале 1 шабонарӯз истад боз беҳтар аст. ва хуб омода шудааст. нӯши ҷон, ин дастури маро имтиҳон кунед, омода кунед, санҷида бубинед. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд.